мепартом. Вызов мара қабул кар. Дар любой точка гап зан, ман миём дар онҷа қатита гап. Қабул накуна чӣ? По-другому мешава. По-другому худам мерам пешаш. Алавай. Вызов ҳам дастхобкунака. Бародар. Бале, иншоаллоҳ ки мо любой вызов қабул мекунем. Да мо гуфти гапҳо негӯи калима нест, иншоаллоҳ. Ина теория дайсем. Дар Доғистон гуфти гап дӯсторо аз кайсем, ба қувват кайсем. Мошоаллоҳ, яъне ин хеле вызов ки бигем ни бародар додагай. И вызов антивызов мешавад ки антибатл чӣ хеле ки реперисто мекунанд, антибатл мекунанд ку дар иззати нафси дигарон намерасанд, яъне бо ҳамдигар ба муомилаи хуб. Хуб ай хеле масад ки айму вызов дода хурсанд шудем. Масад бародаро ки мисол барои просмотр любой видео ки мекунад, ҳар инсоне ки мекунад, чи тиловати Қуръон боша, чи амри маъруф боша, наи мункар боша, ҳамаш барои просмотранд. Масалан любой касе ки блогере, масалан хеле вызов ин маъно дорад ки масалан каждый второй вызов битаво, масад ки ҳамин касе ки оиди ҳамин кора, масалан продвижение бизнес хича мекунад ё ки ягон дигаву дига, мисол метавонем хеле вызов на танҳо мара, любой касе, масалан хеле вызови бародарон дастхобкунак ё ки спарринг боксировать кардан дигаву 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 дига. Хулоса ҳам хеле спорт ё ки корхонаҳо дар ягон намуди дига види давиданай, яъне спорт мошин қатъи гонка карданай, ягон чизе ки мисол бигирем ҳам мардум тамошо мекунанд, роҳат мекунанд ва ҳам бигем аму просмотршон хуб мета, бизнесшон хуб мерава. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Яъне мо айни ҳол дар Доғистонем, шояд ки 2 рӯз пас Москвада бишем. Хулоса гап вызов ҳама қабул мекунем иншоаллоҳ. Метавонем ки ба корхона ма биёй бародари азиз, иншоаллоҳ ки дастхобкунак мекунем. Ва ҳамчунин агар ки дар дастхобкунак агар бой бутам, агар бой бутам дар дастхобкунак, мисол вызов мара баъд қабул кун ки по правила боксу метавонем ки 2 раунд ба 3 минута ё 5 минута спарринг бикунем иншоаллоҳ. Худо нигаҳбонтон боша. Помимо бигем ака бывший спортсменам, пеш машқ мекардем бокс, тайский бокс. Бигем аз сабаби ҷинхонӣ ки вақт намеёем ки барои спорт выделять кунем, камакак фарбеш дагим. Алҳамдулилла, чӣ хеле ки мебинед хароб шудасам. Дар ҳиҷома дар шаҳри Москва ва шаҳри Санкт-Петербург рақамҳо рӯи экран ва метро Люблино дар описании мемонем рақамҳоро иншоаллоҳ метавонед ки иншоаллоҳ биёед, бародаро дар хизматанд. Ва ҳамчунин доруҳое ки чӣ хеле мебинед хароб шудагим, алҳамдулилла хеле хароб шудагим. Агар аҳамият дошта бошед, ҳамин гуна доруҳо дар метро Люблино ҳам ҳастай, Шолковский метро ҳам ҳастай, шаҳри Санкт-Петербург ҳам ҳастай, дар Екатеринбург ҳам ҳастай. Хулоси гап метавонед ки муроҷиат кунед бародарони азиз, мо дар хизматем. Ма қадри иститоат чизе ки аз дастмон биёяд дар хизматем. Аллоҳ субҳанаҳу ва таоло ҳамаи беморора шифои комилу оҷил ато кунад. Хулоси гап вызов та қабул мекунед бародари азиз, метавонед ки 2-3 рӯз пас ба корхонаи моро биёед. Ассалому алайкум дӯстони азиз. Ин дар криша дар дим метаҷем, бовар кунед, дар инҷа кришада ними ангурҳо мебироянд, беҳад ба маззаи хубай. Бародарони азиз, равғани сиёҳдона чёрный тмин ба тамоми дардҳоро шифои ба ҷуз марг. Ва ҳамчунин пальму пальца бениҳоят доруи хубай, барои витаминҳои хуб содержать мекунад, барои ҷиҳати бесплодия, ҷиҳати ҳамхобагӣ ки танқисӣ дошта бошанд, барои ҳамонҳоро манфиати хуб мерасонад. Хулоса барои пурра маълумот ба рақамҳо рӯи экран занг бизанед иншоаллоҳ, бародаро дар хизмат ҳастанд. Аллоҳ нигаҳбони ҳаракати мо бошад. Касе дар Доғистоне биёен ангур.